Ассалому алейкум ҳамватанони азиз, ассалому алейкум ба кулли подписчикони канали Топ Мошино. Умедворам ҳар як шумо соз саломат ҳастед. Дар навори имрӯза якчанд мошинора баҳртон пешниҳод мекунем. Нархошон нархҳои дастрасанд, ба ҳаматон боваридору маъқул мешавад ва якчанд мошино аз мошинбозорам ба навор гирифтагем баҳртон пешниҳод мекунем. Дар охири навора хоҳиш мекунем ранги ҳар вақта лайк монен, фикротон дар зери комментария нависонен. 80% ки меҳмонен дар канали мо ҳатман пеши навора сар кардан лайк монен, подписатсия кунан, обуна шен то ки навораи мо ҳар рӯза бохабар шавен сари вақт. Худованд нигҳбон ба ҳаматон тамошои бофароғат. Хуб дӯстони азиз, навора шурӯъ мекунем. Лайк мондан обязательно не, хоҳиши зиёд лайк монен. Як мошини фурӯши мошини советский ВАЗ 2107 баҳртон пешниҳод мекунем ки соли барориши мошин соли 2003 мебошад. Объем моторуш 1.6 сӯзишвориш бензини холӣ. Коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина 8000 сомонӣ гуфта сай 53000 рубли русӣ мешавад ва боз савдо ҳам дорад. Оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин созаи пулоборот заводид мешавад. ҳуҷҷат надорад, мошин задагӣ пусидагӣ ҳам нест, ҳолаташ ҳолати беҳтарин свежа. Рақамошона дар рӯи экран мондагиам, харидор бошен, маромат метавонен занг занен, пурсон шен. Бардур азиз дӯстони гиромӣ, бисёри шумо меҳмонен, аз шумо хоҳиш мекунам бисёртон лайк намемонем, намедонам аз чӣ сабаб бошад. хиди ҳозир аввали саршавии наворда аз шумо хоҳиш як дона лайк беплай занен, меҳмон бошен, подписатсия кунед то ки якмишда навораи моро ҳар рӯза тамошо кунед. дӯстони гиромӣ, аз шумо танҳо лайк мондан навори мо идома дора. Як тадига 07 состоянии олиҷанобша пешниҳодтон мекунам ки беҳад состояниш тозае бадай. ВАЗ 2107 солиш соли 2007. объем моторуш 1.5 сӯзишвориш, танҳо бензина, коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб мошин шаҳри Душанбеда қарор дорад. 15000 сомон нархи мошина гуфта сай 100000 рубли русӣ мешавад ва боз савдо ҳам дора. соҳиби мошин қайд карда ки мошин ба тамоми санадчаи нарӯшкаш ягон проблема надорад. 4 диска баллони нав, салон беҳад меҳнат карда, салон полностью тоза чихолча каштагӣ ва приборҳо полни электрони. хулоси гап меҳнати бисёр карда, гапошам бисёре баро дора. рақамошона мемонам, метавонед худтон занг занен, бопурсон шен нашоти мошин ҳамаи маълумотро дастрас кунед. шербачаҳое ки лайк намудед, ҳамватано аз шумо хоҳиш я лайк хати боя намешен, дастгири як ҳамватан мешавад. занен лайка, меҳмон бошен, обязательно кнопкаи сирха зери кунед шерёна. дӯстони азиз, то охири навора хоҳиш мекунам тамошо кунед, зеро ки дар охири навор мошинбозора ба навор гирифтагем, мошинои фурӯшӣ дар нарх навои мошинбозоран мефаҳмед. хуб гап зиёд намекунем, баҳртон пешниҳод мекунем Lada Priora ки соли барориши мошин соли 2011 мебошад. хуб объем моторуш 1.6 сӯзишвориш бензини холӣ. коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин шаҳри Душанбеда қарор дорад. 28000 сомон нархи мошина мега 187000 рубли русиям мешавад ва бозам савдо дора. бардур азиз, соҳиби мошин қайд карда ки салон бародаро мошина ҳолатиш беҳад хубай, мотор инжекторай арзон мешавад, нав айрасия овардагӣ мешавад. рақамошон дар рӯи экран ҳастае, растамош ҳам дора. касе ки харидорен метавонен занг занен, пурсон шавен ва маълумотҳои бисёртара аз худашон дарёфт намоед. бардур азиз, ҳатман ҳар яктатон фикротон нависонед, фикрҳои шумо барои мо хела муҳим аст. хуб дӯстони гиромӣ, навора идома метем, баҳртон пешниҳод мекунем ВАЗ 21010 раки соли бароришиш соли 2003 май. объем моторуш боша 1.6 сӯзишвориш бензина, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад шаҳри Душанбеда. навоздухай бардур азиз, тайёр 12000 сомонш мега 80000 рубли русӣ мешавад. инжектораи антифриз қатъияи бо муомила дора мошин. ҳолати чизе аст дар суратан маълумай қайд кардаганд. рақамошона мондагием, харидор бошен, занг занен, пурсон шавен, равен бинен, бо маълумотҳои бисёртара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. рақамошон дар рӯи экран ҳаст. дӯстони гиромӣ, навор идома дора. хуб баҳртон пешниҳод мекунем ВАЗ 21099 раки
соли 2001 объем моторуш 1.6. Сушвориш бензин, газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошино як данғарада қарор дорад. 8000 сомон нархи мошина мега 53000 рубли русӣ мешавад. хоб оиди мошин бардор азиз қайд карда ки мошина дискарзинаш вайрона, дига ягон камбуд надорад, краска нарӯшкаш кор надорад, ҳама ҷур 100%. танҳо минусуш ҳамияд. рақамошон ҳаст. камбуди мошина гуфтагия бародар метавонед касе ки харидори аниқен ба як фикру хулоса биёен, баъд дар тамос шавен. дӯстони гиромӣ, хоҳиш илтимос мекунем касе ки меҳмонен кнопкаи сирқа зер кунен, ҳамиқа дастгир мешавад. лайка обязательно таг ҳамин навордавонен то ки лайко 5000 шава, мошини 2000 сомон сар мештагира. ман пешниҳод мекунам, ваъда метам. бародарое ки бечка мепурсидем бисёртар, ина вақт расида бечкаи пеша пешниҳод мекунам. Opel Vectra бечка соли 1999. объем моторуш 1.6 бародаро азиз, бензин, газ, сӯзишвориш, коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гази ёрачор қарор дорад. мошин дар шаҳри душанбе 55000 сомон нархи мошина мега 368000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки салон бародаро мошин состояниш беҳад тоза, муомила дора бо ай нархи аст, яъне ки савдои хушрӯ мешавад. ягон камбуди мошинест, салон тоза, мотор, коробка ҳамаш саволу ҷавоб шухатия. рақамошон аст бародаро азиз, занг занен, пурсон шавен, боз ҳамсӯҳбат шавен. маълумоти бисёртара ай худди соҳиби мошин гирен, боз беҳтар мешавад. навора идома метемову дӯстони гиромӣ, баҳртон пешниҳод мекунем Opel Astra-F дар кузуфи седанаки. соли барорушаш соли 1995 мебошад. объем моторуш 1.6. сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш боша механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад шаҳри душанбеда. нархи мошина 23000 сомон гуфтаест ки 154000 рубли русӣ мешавад. хоб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошина ҳолатиш хубай, мотор, коробка, хадавой ҳама ҷош соз, 4 баллони нав. мошин бе камбудӣ гаштесай, пил фавран лозимай ба ҳамун хотир бо савдоам карда мешава, срочно фурӯхта мешава. рақамош дар рӯи экранай, занг занед, пурсон шавен, боз маълумотро авихташон дарёфт. дӯстони гиромӣ, навора то охира пайгирӣ кунен, зеро маҳз мошинбозор дар охирай. мошинои фурӯшира шумо нархи ҳамин ҳафтаинара бохабар мешен. бартон пешниҳод мекунем ва инчунин Opel Astra-F дар кузуфи хеҷибека ки соли 97, цвети пеш яъне бриз шампан, объем моторуш 1.6. бензин, газай сӯзишвориш, коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад шаҳри ваҳдада. 38000 сомонш гуфтесай, 254000 рубли русӣ мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин, яксола ҳуҷҷат, чихолои нав каштагӣ, кондитсионердор, аккумулятори нав дора, кондитсионерам кор мекунад. мошин ҳолатиш беҳтарин қайд карда. рақамош дар рӯи экран ҳастай. маълумотҳои зарурра гирифтен, метавонед занг занед, ба пурсон шавен. бародарое ки якум бор дар канали мо меҳмонен, хуш омадем бародарои азиз. ҳатман кнопкаи сирқа зер кунед то ки навораи моро ҳар рӯза тамошо кунед. лайкора занен, ҳар як инсоне ки тамошо дорен айни ҳол шунавидасен, лайка занен, лайкора 5000 кунед, таги ҳамин наворда ҳеҷ набудан дар 20000 мебинам. обязательно ки мошинои 2000 сомонара баҳртон пешниҳод мекунам. 2000 сомонда мошин пешниҳодтон мекунам. дӯстони азиз, навора идома метем, баҳртон пешниҳод мекунем якта дига Opel Vectra бечкара, яъне ки ду тира, соли 96 мошина, объем моторуш 1.6, сӯзишвориш бензини холӣ. коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шаҳри душанбеда мошина айни ҳол 27000 сомон нарх шафтесай, 180000 рубли русӣ мешавад. хоб соҳиби мошин оиди мошин қайд карда ки срочно сум лозимае. мотор, коробка, хадавои 100%, ягон ҷой задагӣ пусидагӣ варид надора мошина. ҳолати беронаш беҳтарин.
рақамошон дар рӯи экран маълумотое ки соҳиби мошин додааст мо пешниҳоди шумо кардем. рақамошон дар рӯи экран аст. мабодо харидори аниқи вазмин бошен метавонен занг занен бо маълумотҳои бисёртара дастрас кунен. ҳатман фикротонро нависонен чӣ мошинҳоро пешниҳод кунем. мо ҳам гӯш мекунем мошинҳое мехостем ки шуморо баҳртон пешниҳод кунем. фикротонро дар таги комментара нависонед. хуб дӯстони гиромӣ баҳртон пешниҳод мекунем Opel Astra G дар кузуфи универсала. соли бароруши мошин соли 1998 мебошад. объём мотораш 1.6. сушвориш бензин, газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 47000 сомон гуфтесай 315000 рубли русӣ мешавад. хуб соҳиби мошин қайд карда бародуро азиз ки ҳолати мошин ҳолаташ соза, кузуфаш тоза, задагӣ надорад. ҳолати техникишам бад нест. бе ягон камбудӣ рафта истодасай. мошин ғаждай дар суратан маълумай ба фикрам. рақамошон дар рӯи экран ҳастай бародуро азиз. касе ки харидорен нархи навошон маъқул доништа боша метавонен занг занен бо аз хади соҳиби мошин дарак дошен маълумотҳои зиёдтарша. лайк мондагӣ набошед. лайк казан обязательно шер бача. пага кӯшиш мекунам мошини 10000ра 5000 лайк гирифт. хуб навори дома дора якта дига караванои просто яъне ки Opel Astra дар кузуфи универсала пешниҳодтон мекунем. соли караван соли 1993 май. объём мотораш 1.6 простой, сушвориш бензин, газ. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин шаҳри хуҷанда қарор дорад. 24000 сомон нарша гуфтеса 160000 рубли русӣ мешавад. хуб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки фавран фурӯхта мешавад. техасмотр мошин дорад. ҳолаташ ҳолати хубай. бисёр маълумот гапа росташ додагӣ нест. рақамошонро мондагием. агар ки маъқул доништа боша метавонен занг занен пурсон шавен ва маслиҳат кунен қатъи соҳиби мошин. хуб дӯстдорони Opel Hatchback баҳртон пешниҳод мекунем Opel Astra дар кузуфи Hatchback. хуб солаш соли 97 Hatchback. объём мотораш 1.6. сушвориш бензин, газа, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хуб мошин шаҳри Душанбе дар қарор дорад. 29000 сомон нархи мошина гуфтесай 194000 рубли русӣ мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархи охир шаyd савдо намешавад. маълумотош ҳастай. суратош маълумай дар суратош ки краскаш, нарӯшкаш, бамперош якчанд ҷош корам албатта ки дорад. рақамошон ҳастай. бо занг занен ватсапан дора пурсон шавен маълумотҳои бисёртара оиди мошин аз худашон гирен. инсоне ки лайк намудем подписатсия накунен. шерои нар меҳнатҳои мо ба хотири шумо як бор шумо фикр кунен. подписатсия кунен. ҳатман кнопкаро зер кунен. лайк занен. ва мо навора идома метем. баҳри шумо пешниҳод мекунем якта дига сидани ҳолати беҳтаринша яъне ки Opel Astra дар кузуфи сидан соли 95. объём мотор 1.6. бензин, газ, коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад шаҳри Бохтарда. нархи мошина 27000 сомон гуфтеса ки 181000 рубли русӣ мешавад. хуб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки 4 баллони нав, аккумулятори нав ҳуҷҷат дора. мошин ягон дард надора. газ, бензин ҳардуш кор мекунанд. илтимосо хоҳиш карда ки танҳо харидорои аниқ занг зананд барои интерес не. рақамошонро мондагием. занг занен касе ки харидори аниқен маълумотро гирен. дӯстони гиромӣ дар ҷа навори мо ба поён мерасад. инсоне ки тамошо дорен то ҳол даҷ навора тамошо кунед. мошинбозор нарх наворои мошинбозорро бинен. илтимосу хоҳиш лайк обязательно подписатсия кашер бача. иншоалло ки наворои оянда мошинои гарини арзон ояндада пешниҳод. ҳашка караван ёфтем бардаи азиз. Opsha солиш 2008. объём мотораш D турбо 6 скорса. бо диққат тамошо кунем бардаи азиз. мошинча краска талаб нест. дискои заводской балной нав. чо кадака родной краскаи хидиш бидаина бардаи азиз. дай вагон гирифти яка хида як даста ана танировка қафо дора бардаи азиз. як сол ҳуҷҷати сол надора. як бо диққат тамошош кунед. Opс ҳайчи фарқ мекунад. нигоҳ кунед бардаи азиз.
бамперура, дискора аҳамиятин, гӯштела аҳамиятин, ҳамаш фарқ мекунад. Ози салоншан шумо да нишонтум. Даже салонш фарқ мекунад, опша. Ана дари қафош ручной, салон салафан кашдаги тоза. Намарамад. Чанд қар аз ходур объёмшда? 10 та. Дарои пешаш электропакет, регировка вакао. Ана с каминкош аддесем барда азиз фарқ мекунад. Обогрев сидений, ина спорт, ана климаконтрол, 6 скорса, кулисан дидесем фарқ мекунад. Кулиса бинем барда азиз. Кулисаш даже фарқ мекунад. Ана мультирул, IDS. Ай комплектация зуд дошта барда азиз. Капот шуя, я капот чака. Бардория мотор нишонтем. Бамперои пешан дидесем фарқ мекунад барда азиз. Ҳамисовкашан фарқ мекунад. Намарамад барда азиз мотор шутаги тоза. Ин мотор кеми дира ҷавобша метаг нашот кашиш зур ибадай антифриз. Хулас тайёр мошинчаи кини дора ба фикрама. Дига ягон кор надора. 80000 бо муомила дора. Ин лабои кабуча. Номерои телефон чанд ака? 37001621. Алишда чӣ хеле ака ягон мошини арзон боша болои пулу дутан. Масад вариантора мебини а? На марамат занг зани барда за 80000 бо муомила дора вариантои алиша мебина. Карола ёфтем барда азиз соли 2006 объем моториш 1.6 бензини холи барда азиз мошинча краска талаб нест балнош нав дискои заводской 6 литр дар 100 км расход дора 115000 сомон бо муомила дора қариба маҷош заводской ахчай барда азиз так полни гид шах мезанам тамошо кунем ягон детали мошин краска талаб нест балнои мақсад айвуси хенкок балони хова машқ зуруи мақсад анадачкои парктроники қафо барда азиз аз як салонша шумо да нишонтем дарш ях када гирда 4 дарш электропакет блокировкаи трезо мультирул регировка боковой ана коробка автомат климат заводской магнитофон як моторша шумо да нишонтем як кадаги 97776884 номерои ака 115000 бо муомила дора бо такрор мекунем 2006 мотор 1.6 бензини холи заводской краска дискои заводской ҳамаш мегӯем заводской ахча занг зани 115000 бо муомила дора вариантои алиша чӣ хеле ака ягон мошини арзон там болои сум мебинен варианторо ака медидай Corolla Caravan юхтем барда азиз дизелиша объем моториш 2 солиш 2006 вагон барда азиз балной нав дискои заводской мошинча краска талаб нестай як полни тамошош кунед неки ҳатман лайкора бизанем 85000 сомон бо муомила дора барда азиз 4вд шай D4D шай 4вд D4D шай барда азиз дизели D4D мотори хуб дарам ана Toyota D4D барда азиз дарои қафош барда азиз электропакет намарамат салон چهار دار الکتروپاکت برده عزیز انا коробка механика мультирул климат кондиционер кор мекунад заводской магнитофон ҳамаш кор мекунад даже телефон заводской дошт чилинг намарамат бурда азиз объем мотори 2
D4D дестаи мотори хуби хуб дизел дар Toyota ҳамин моторай ABS герметикои заводской ҳама завод 97 77 68 номеро ака занг занин 85 000 бо муомила дора вариантҳои алишани ҳаста Corolla Caravan ёфтем барои азиз солиш 2006 ҳабё моториш 1.4 1.4 бензини холӣ катализаторош барои азиз ҷо шудаи ягон чизиш гирифтагӣ нест ҳама чизош родной хидаш дискои заводской балной нав нарушка краска без царапина краскаш заводской хидаш барои азиз як полни тамошош кунед 95 000 сомон бо муомила дора 6 максимум 7 литр дар 100 км расход дора машин бензин машинча краска талаб нест барои азиз машин тайёрай кай пулшан мақсад ки андак мандак нест дарошад ана дари қафош электропакет барои азиз салона салафан кашидаган химическа кардагӣ тоза ярин салон шоза барои азиз чор дар электропакет блокировкаи трезо ана коробка механика климат кондиционер кор мекуна ана мультирул ана нигоҳ кунем барои азиз як бурга такрор мекунам солиш 2006 95 000 ҳабё моториш 1.4 1.4 бензини холӣ 6 максимум 7 литр дар 100 км расход дора номеро ака 97 77 68 84 шербачако лайкора бизанед рафтем наор идома дор ҳашка караван ёфтем барои азиз солиш 2006 ҳабё моториш 1.6 бе ванус саб сафед балной 80% дискои заводской дискои простой ана вагоне барои азиз ҳуҷҷати солона надора касе ки бигира дар номиш карда метавонад машинча краска талаб несте барои азиз як полни тамошош кунед 70 000 се бо муомила дора ира кай овардин ака я мошина овардан шад як шашер твин порт бе ванус аз як салоноша шумо да нишон тем дарои қафош ана дай ручной на марамат салон салафан кашидагӣ тоза коробкара дестем барои азиз ашкада гарини камаем робот коробкаш робот дарои пеш электропакет регулировка бакаой ана коробкаш робот климат мультирул 189 000 пробег на марамат барои азиз мотораш 1.6 бензини холӣ 1.6 16 катек твин порт антифриз машин чӣ расход дора ака ҳайкини дора алишда чӣ хел ака пили нахта номерои телефон чанда 985 71 61 66 алиш намешава хулосан пили нахт 70 бо муомила дорад салонша сёмка кардам нишон додам салонша версия ёфтем барои азиз солиш 2007 цвети кристалл ҳабё моториш 1.8 ана бензини холӣ вагон 4 диска балони нав дискои заводской барои азиз машинча краска талаб нест 1 сол ҳуҷҷати солона дора 97 000 сомон бо муомила дора як бо диққат тамошош кунед гирди чарх мезанам барои азиз
камераи пеш бордир азиз. мошин заводид кор кардиста. ҳозир як салонша шумо нишон дем. тариқ хафош электропакет. ана чихолои нав, салон тоза. 7 одамаш надоед азиз. ана 4 дараш электропакет, блокировка телевизор. ана коробкаш, робот, монитор, на старт-стоп, мультирул, 98 000 пробег. Так, капот чам мебардор яка? Айҷа кишодум шаиҷа бибар. Чанд литр дар сатҳ расход дора? 7 литр. Анам ҷадай. Я маромад барду азиз. Моторш кор кардиса, зур кор кардиса, умуман газ задагӣ намедан. 7 литр дар 100 километр расход дора. 1 сол пурра ҳуҷҷат дора барду азиз. 1 сол пурра солона мақсад. номери телефон чанд ака? 93 672 23 22 23 алиш мешавад. вале нах хати айна мадаф бо муомила дорам.